алейкум бардоро подписчикои канали Топ Мужно ва Топ Мужно 01 макаса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен. Акҳо дударо аз шумо телефонро хоҳиш мекунем хеле лайкҳоро фақат бизанед, шумо подписатсия кунед, кадоми меҳмон ҳастен бидорин ҳама каса дастгирӣ кунед. Бардоро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо 100 бозии бурнок рафтесай, миқдори чипто гарени камондагай медонем ҳама каса як донаи 10 донаи чипта харидорӣ мекунем, я дастгирӣ мекунем. Насиб боша ба пагои дигара бозиро ҷамъбаст мекунем, барое ки миқдори чипто гарени мақсад ана камуш мондаги ками кам мондаги тезтарак финала ба дастгирӣ беҳтарин то бигзарем. мошинро кадоме ки чизе ки дар насиби тақдир ҳаст барем ҷобаҷо кунем. нарх чипта ба ҳама даст аст 45 сум, 10 та бигирен, 1 та туҳфа. марҳамат бардоро боз як мошинчаи навбатаи Opel Ashka Caravan соли 2010 сол комплектатсияи зурша автоматаи бардоро дискачои заводскои марҳамат як гидисча солна уҷа дошта утилизатсия дора бардоро. марҳамат ҳолати тараф, марҳамат ҳолати қафош, як ҳолати ана салон шумо бибинем. ҳолати салон чухолакҳои бад нест, потолокш тоза. дудар пеш электро, регировка бакҳои автопилот, коробкаш боша автомат бардорои ҷон. биё капочҳои кадам яка. марҳамат ҳолати фартуки пеш, марҳамат чашков варид нест, мотори 1.8 ана твин порт бардоро 2.9 ё 1.9 2.9 нарх боша бардоро чанд сум тағои 65000 охирин нарх боя савдо меша 65000 ака мега охирин нарх. хай биём бо устодтон қади я пеш савдо кунем бардоро. рақамота бугу ака 919 22 919 22 62 31 марҳамат рақамо зери навода занзани алоқа дабрӯй. марҳамат бардорои ҷон боз як кемри навбатӣ бачо кемри ду хоҳиш кардан кемри ди японка комплектатсия дигнисай бардоро гарени тозашай нархи дастрасай солш чандай 2007 ё ди японка медонем бардоро солошон ҳамин фақат 2008 2007 мешавам бардоро максимали. марҳамат ҳолати тараф хай сад накунем японка тозаам барои ҳамин харид чон хубай бардоро як нархи дастас мемонем. дарои қафо мебел салон электропакет салон кожни салон чихолакҳои хушрӯ потолокшам бад нест. 4 электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат обогрев сидений климат контрол монитори системаи музика JBL дай бардоро. биё капочак шо ака биё авио мотор 2.4 мешаванд японко бардоро. ҳолати фартуки пешне ки ноз зада буда чашко пунво ҳамаш зинда ҷошда. нарх боша бардоро 85000 сомон боз муомила мешава. рақамота бугу ака рақамои телефонта 875 4 та 8 17 марҳамат рақамо зери навода занзани алоқа дабрӯй. ассалому алейкум бардаро подписчикои ютуб канали Топ Мошино канали главни мо шумо ҳама каса созен хубен акҳо додаро апо хуаро бардаро масадқа кадои моро тамошо кардесай видеоро якм стоп кунед як дона лайкҳоро бизанед кадои меҳмон ҳастем бидунем подписатсия кунед бардаро масадқа чӣ хеле ки медонем дар канали мо шумо старт бозии бурнок рафтесай миқдори чипто гарени камай шамси бурд зиёдай 3 та шоиҷоиза 120 та конвертои пулияи бардаро медонед ки хеле мошинои безеб мондагӣ нестин бардоро мошинои пеши бозор мондагиам сечкачаи объём мотор ди автомат бардаро коробкаш автоматай моторшам дай бардаро лабаҳои антиблик ҳуҷҷати солна утилизатсия ҳамаш кардагӣ тайёр дискачаҳои 210 кузов бардаро комплектатсия элегант то дворникҳои чизе ки дидесем бардоро ҳамаш кор мекунад. дуюм шоиҷоизаи мо мешава анаи Opel сиданча сидан 4 чашкош навай бардоро дискачои размери 15 шапалоқ ҳуҷҷати солна утилизатсия ишам кардагӣ тайёр бардоро. сеюм шоиҷоизаи мо ваз 2107 мешава бардоро ки ҳамин 4 дискаш худаш басай бе тариф бардоро ҳуҷҷати солна утилизатсия ҳама чӣ дора. мошин обши 32000 пробег дора солш 2011 бардоро охирон випуск 2011 мешаванд ё мошин гарени тоза радной краска радной деталай бардаро. рақамои ватсапи мо осонай ҳамин зери мошинодам ҳастай зери навордам ҳастай 556 3 та 20 нархи чиптаи мо ба ҳама дастрас бардаро 45 сомон 10 та мегири 1 та падарка бардаро. медонем ҳама касами дударактона я дастгирӣ мекунем тезтарак ҳамин бозиро ҳамин 70 ҷамъбаст мекунем бардаро масадқа чӣ хеле ки медонем ин состави ки ман мондагим одамо ба камиш любой сайта любой ҷора биран интерес кунен ба камиш 5000 6000 количество чипта мемонанд баъд мегузаронанд 3999 дона ҳичи буд и дальше ҳичи бардоро
ровна бардаро таи 1000 дона чипта мондагиай. Будроин ҳама касая дастгирӣ кинен, ҳеҷ чиш намондай. Ами 5таи 10таи бихарем бахта диди ба 45 сом ехел мошинчора миёй ма мебар дига чит мефора шербача. Баъд боно гуфтатон намона ки аксиёи хича дора. Кадоме 10 дона чипта қати фарқ надора. Кадом шоҷоизаи мара мезана болошда як айфони 17 Pro Max дига туҳфа карда меша ҳисоби додарактон мешаи бародаро мардуми YouTube. Будроин 556 3 та 20 да чек та парто автоматик иштирокчӣ бозӣ мешай. Мошино биё шербача қабул ка агар маъқулат нашид биё зинда айма пул шабиги. Буфорад мошин буфорад пул. Не ки ма боварии комил дорам ки ин мошинора ту намефурӯшӣ вақте ки айма бурд мекунӣ бародар. Ба ҳамин хотир чек апарто стбс накард чек апарто автоматик иштирокчӣ бозӣ мешай. Жиланкаи бозиро ай пеш тамошокунӣ дошта бошем бародаро. Марҳамат биёед сари як пилачо як рӯз пешай бозиро мондан мегемтон адреса мегем биёем бозиро дар пеши чашми хитон мегзаронем бародаро. ҳазор раҳмат ба диққататон. Зиндаву сарбаланд бошен ки ҷойда бошен набошен бардарои ма обод бошен. Рафтем ҳама каса дастгирӣ мекунем додарактон ноумед намесӯзем. Марҳамат бардаро хундаи санат таҳсош 2017 буд. Нархи дастрас кадом мусбет кад ош шава. Марҳамат як гиризме бам пелпеш кам тарафай хурӯждаги не ки нархи дастрас ва арзон арзанда бар дохили 90000 100000 не ай 90000 даже поён ки ҷодаи хел нарх нест. Чиста барои подписчикои канали Топ Мошина. Бой хели 14-15 не дугруштела Америка бардаро. Нархи дастрас кадом мусбет кад ош шава. Дарои қафо электропакет салон кожни салон потолокш тоза люкдорай бардаро без ключевой доступ 4 электро блокировка дар ду тарафа мултирул солои навош рулш дига меша коробка автомат ана дугзони климат контрол бардаро монитор калон скамекварди тараф лифт биё капо чой кака чарои нах дастаса успет каде оштон шанде ки накаден гуфти гапо айду дарактон хафа нашем. Хулас воз як ҳолати моторша мебинем ай барша канам хе абиё мотор 2.4 GDI бардаро марҳамат ҳолати фартуки пеш марҳамат пешам нозада наш боша бардаро 85000 сомон боз муомила мешава кадом мусбет кина ош шава. Биё рақамо табуг ака 000 усубе ака 000 77 49 78 марҳамат рақамо зери наводай занг зани алоқада бирем. Бардаро боз як Toyota Camry DSK бардаро соли шанда ака 2008 сол танировка уҷато шанқа ака надорам. Хулас танировка уҷатош бушидага хай бо бена пеш савдо кунен мақсад мотор коробка кузов мега ака масъалаш да ҷавоб мегин хай биёем бо ай пеш гуфти гапо ягон чи муомила мекунем уҷатои солнашам мегзара метия бардаро. Марҳамат ҳолати қафош бардаро рестайлинги тоза кардагиам бо дикити 11 шидагиам марҳамат ҳолати тараф як ҳолати салоншо мебинем дарои қафо электропакет марҳамат ҳолати салон потолок тоза 4 электро ана ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат мошин полни дорам бена соли рестайлинги нави шидагия бардаро биё капоч акшо ака хулас марҳамат як ҳолати моторша мебинем бардаро нархи дастраса биёин ай пеш қати устодтон харидорӣ кунен абиё мотор 2.4 бардаро марҳамат ҳолати фартуки пеш бардаро солаш 8 буда 99000 сомон боз муомила мешава бардаро рақамо табуг ака 944 361 марҳамат рақамо зери наводай занг зани алоқада бирем. Бардаро бачаҳо Opel Astra G сидан хоҳиш кардан марҳамат варианти пеши бозора ёфтем солаш 2002 мотори инжектора хулас мегардем оз як дырыша тамошо мекунем бардаро тана шак раскаталне як сола танёвка дискачой selection марҳамат як ҳолати қафоша мебинем. ҳамин мардуми гуфти гапо куло вилояти хатлон гарини ҳам сидан бисёр мепурсанд марҳамат атсекои қафош нозада бардаро дарои қафо электропакет комплектация элеганс де бардост потолоки аликантара мошина ба таби дили хичон тайёр кардагиан даро губкава 4 электро губка бакавой то чихолои аликантара ду тарафа мутиш ток приводи колсадор коробка боша автомат бо обогрев сидени кондитсионер монитори андроид зур данеки ами короче говоря дар дараҷа хирока намерасида тамомо биё капоча вардод хулас мошинча ака тайёра абиё мотори 1616 ҳолати фартуки пеш марҳамат ҳолати фартуки пеш марҳамат чашкои пеш нарш боша бардаро чанд сум ака 68000 сомон боз муомила мешава рақамо табуг ака 555 06 00 00
55 марава рақамо зери 90 занг зани алоқа дорем.